рӯзи 16 июл додгоҳи Маскав 4 фаъоли гурӯҳи PUSSY RIOT-ро барои вуруд ба майдон дар бозии финалии ҷоми ҷаҳонии футбол ба муддати 17 рӯз ҳабс кард. Ин афрод бо либоси тақаллубии афсари пулис дар қисмати дуюми қувваозмоии ниҳоии ҷоми ҷаҳонӣ миёни Фаронса ва Хорватия ба майдон дохил шуда муддати бозиро мутаваққиф карданд. Додрас ҳамчунон ҳукм баровард ки Вероника Никушина дар давоми 3 соли оянда дар ягон мусобиқаи варзишӣ иштирок накунад. ман бо худсарӣ ва бо он мубориза мебарам ки Русия як кишвари ғамгин аст. ман дӯст медорам ки ҳама вақт ҷашнвораву ид бошад. ҳоло ҷашнвора тамом шуду ҳама ба ватанҳояшон бармегарданд. ман мехоҳам базм идома кунад. баъд аз он додгоҳ аъзои дигари ин гурӯҳро муҳокима карда онҳоро низ барои 15 рӯз аз озодӣ маҳрум кард. дар бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳонии футбол дар варзишгоҳи Лужникии Маскав президентҳои Русия Владимир Путин, раисҷумҳури Фаронса Эммануэл Макрон ва президенти Хорватия Калинда Граар Китарович ҳузур доштанд. Фаронса бо ҳисоби 4-2 Хорватияро мағлуб кард.